салом бинандагони гиромӣ. имрӯз 17 феврали соли 2021 аст. пас аз чанд рӯзи дигар низ фасли зимистон ба поён мерасад. зимистони имсола бо ҳама асрораш рангину хотирмон буд. бо барфи нуқрафомаш пайки бахту иқболи сафед овард. ба дилҳо рӯшноиву фараҳ бахшид. акнун бо омади фасли баҳори никпай моро мебояд бо ниятҳои неку созанда ва хушӣ зиндагиро идома диҳем. рӯзатонро ба хайру шодиву хотирмон мегӯем бинандагони гиромӣ. дар тамошо ва фараҳ гирифтан аз барномаи субҳи тоҷикистон моро ҳамроҳ бошед. мардум мусоидат менамояд. дар ин синфхона донишҷӯён бо роҳнамоии устодон ва бо истифода аз технологияи ҳозиразамон санъати гулпартоиро дар маҳсулоти аз чӯб омодашаванда меомӯзанд. воқеан тамошои рафти устокории ҷавонон дар чӯб ва натиҷаи заҳматҳои онҳо ки айни ҳол шумо дар навор мебинед хеле завқбахш аст. дар синфхонаи дигар бошад донишҷӯён ҳунари гаҷкорӣ ва дар маҳсулоти гаҷӣ санъати гулпартоиро меомӯзанд ки ин касб низ дар замони ҳозира хеле бузургир аст. дар ихтисоси гаҷкорӣ ва ҷузъҳои меъморӣ таҳсил мекунам. баъд аз хатми синфи 9 ман ба ин ҷо омада ҳуҷҷатсупорӣ кардам ва ман рости гап аз ин корҳо бехабар будам. баъд аз омадани ҳуҷҷатсупории худам ба ин ҷо қоил шудам ки ин гуна шароитҳо барои мо муҳайё карда шудааст ва мо дар ин ҷо мутахассисои беҳтар шуда мебароем ки дар оянда ба ватани миллати худ хизмат кунам ва ояндасози ҳамин миллату давлат бошем. ихтисоси мо дар бораи ҳамин рӯйпӯшкунии тахтапӯша, яъне дар девор, гипсокарнозанӣ, қолабрезӣ, яъне тяга ва ҳамин чизо алоқамандӣ аст. дар ҳамин замони ҳозира ихтисоси мо хеле ба мардум зиёд алоқаманд аст ки барои сохтани биноҳо, яъне рӯйпӯшкунӣ ҳама инҳо лозим аст. баъд аз тайёр намудан яъне қолаби худ мо бояд расмкашӣ, яъне ду намуд дорем, ҳандасӣ ва таносуб. аз ин намуди расмҳо истифода карда ҳар гуна қолабҳо ва гулҳоро тайёр карда мебароем. умед аст ки ҳамаи ин мутахассисони ҷавон оянда дар иқдомҳои бузурги созандагиву ободкории ватани маҳбуб Тоҷикистон саҳм мегузоранд. идораи барномаҳои субҳи Тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар суфраи сухани ноб ва ҳунари волоро таҳти унвони офтоби меҳр эълон менамояд. ҳаводорон аз рӯи 4 номгӯи арзи меҳр ба модар метавонанд иштирок намоянд: қироати шеър, эҷоди шеър, тарона ва суруд. муҳтавои номгӯи матолиб бояд васфи зан модар, мақоми зан дар даврони соҳибистиқлолӣ ва рисолати модарро дар ҳаёт таҷассум намоянд. ҳаводорони аз синни 18 то 40 сола метавонанд суфраи офтоби меҳрро бо хушзавқию истеъдоди нодири худ зиннат бахшанд. озмун 8 марти соли ҷорӣ ҷамъбаст гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманд, қадршиносӣ ва тарихи барномаи субҳи Тоҷикистон муаррифӣ мешаванд. иштирок дар озмун аз ҳисоби қишраҳои ҷомеа озод аст. суроға, кӯчаи Беҳзод 7А, телевизиони Тоҷикистон. телефон барои тамос 221 75 36 909 49 17 48. ба кунҷи сандалӣ бинишаста шабҳо модари пирам. ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сад ният, ки рӯзи тӯй дида дар қади ман бишкани армон, бубинӣ то ба ранги нав, ба ҳусни навҷавоният. ба он дастони ларзони шарафмандат бимирам ман, аё модар. наёбад чашми камбинат ба ҷустан чашми сӯзанро, биларзад дасти пурэҷози ту дар қабзаи пирӣ, валекин боз медӯзӣ ту дастурхони гулдӯзӣ, ки рӯзи маърака дар байни мардум обрӯ гирӣ. чӣ дунёест дунёи умеди ту, аё модар. ниҳону пардагӣ бигзашт даврони ҷавоният, ҳаётат дар гуселу пешвози зиндагӣ сарф шуд. бикун бо гӯшаи қарси сапедат пок ашкатро, ба дунё одамӣ як бор меояд ба пои худ. аё модар, нарафтӣ берун аз як деҳ, надидӣ рӯи оламро, ба гирди хеш гӯё чарх гашта зиндагӣ кардӣ, ба гирди деҳа гӯё домани гардун бичаспида,
تو را بربست راه نیت و عزم جهانگرده. چه دارد عالم در خود نهان تو ایا مادر؟